Ассалому алайкум, ҳамватанони гиромӣ, падарон, модарон, бародарон, хоҳарони иззатманд. Дар хидмати шумо ҳастем бо яке дигар аз барномаҳои раванди басташавии Ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон бо Азимҷон Ваҳобов. Дар барномаи қаблӣ суҳбате доштем атрофи ҳодисаҳое, ки дар соли 2011 ба вуқӯъ пайваста буданд. Оё буданд дигар ҳодисаҳое, ки дар ин сол рух доданд, ки аз назари шумо як навъ фишор болои Ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон ба шумо мерафтанд? Ба номи Худованди бахшандаи меҳрубон. Мо дар суҳбатҳои қаблӣ оиди расида будем ба соли 2011, ҳодисаҳо ва фишорҳое, ки болои Ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон буд. Албатта, дар соли 2011 аз дигар намудҳои фишоре, ки рӯи Ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон буд, яке латукӯби сардабири ҳафтаномаи Наҷот муҳтарам Ҳикматулло Сайфуллозода буданд, ки феълан он кас дар зиндон қарор доранд, Худованд озодшон кунад. Ва мо дар гузашта ҳам, албатта, қабл аз латукӯби Ҳикматулло Сайфуллозода ва баъдан ҳам, ҳатто солҳои баъдам, мо чунин намуди фишорро барои умуман дар маҷмӯъ тамоми мухолифин, касоне ки садои худро баланд мекарданд, барои интиқод мекарданд аз ҳукумат, аз яъне ё ки ягон роҳе пешниҳод мекарданд барои ислоҳи вазъ, ки ин ба мароқи ҳукуматдорон намеомад, ҳатман яке аз равишҳои фишор ин латукӯб буд. Ва дар ҳамин соли 2011, чӣ хеле ки ман ишора кардам, сардабири ҳафтаномаи Наҷот ва нашрияи Ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон мавриди латукӯб қарор гирифт дар назди хонааш. Ва ҳарчанд Ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон, яъне, ва дигар созмонҳои байналмилалӣ ва намояндагиҳои хориҷӣ, ки дар кишвар буданд, ва дигар, яъне, дар маҷмӯъ ҷомеаи шаҳрвандии кишвар эътироз карданд нисбати ин латукӯби бераҳмона, ва ки дар асари он Ҳикматулло Сайфуллозода ҳам муддате бистарӣ шуданд ва то ҳанӯз, яъне то дар ҳамин то соли 2015, ки он кас маҳкум ба зиндон шуданд, аз ҳамун зарбу шатме ки хӯрда буданд, яъне ҳанӯз асари он боқӣ буд. Ба ҳамин хотир яке аз равишҳое, ки ҳукумат алайҳи Наҳзати Исломии Тоҷикистон истифода карда буд, мо чӣ хеле ки гуфтам, латукӯб буд, ки дар ҳамин соли 2011 латукӯби Сайфуллозода иттифоқ афтод. Ва қаблан ҳам мо дар соли 2014 чунин намудҳоро дорем, ки аз ҷумла Раҷаби Мирзо, яке аз рӯзноманигорони машҳури кишвар, ҳам мавриди зарбулат қарор гирифта буд, ки ин ҳодиса, чӣ хеле гуфтам, танҳо рабт ба, яъне маҳдуд ба наҳзатиҳо намешуд, ки дар албатта дар қабл аз соли 2011 ва баъдан ҳам мо чунин намуди фишорро шоҳид будем. Оё баъд аз ин ҳодиса, яъне латукӯби Ҳикматулло Сайфуллозода, оё касоне ки ин амали зиштро анҷом доданд, оё ҷазо гирифтанд, делаи ҷиноятӣ боз шуд? Хулоса, ин парванда то куҷо рафт? Мутаассифона, чунин амалҳое, ки аз ҷониби мақомот, яъне бо барномарезӣ ва тарҳи мақомот сурат мегирифт, яъне латукӯби мухолифин, ҳеҷ вақт парвандаҳои онҳо кушода намешуданд, яъне манзур ошкор намешуданд, ва касоне ҳам ки латукӯбро анҷом медоданд, яъне пушти парда мемонданд, чунки тарроҳ ва нақшакаши инҳо мақомот буданд, ё Вазорати корҳои дохила, ё амният, ё як гурӯҳи махсусе буд, ки инро худи мақомот беҳтар медонанд. Бубахшед, шумо бо итминони комил гуфта истодааст, ки ин нақша ва ин тарроҳӣ аз ҷониби ҳукумат буд. Оё бар ин гуфта ягон далел метавонед, ягон далел пешниҳод кунед? Далели ман ин аст, ки агар дар кишвар як ҳодисаи хеле кӯчаки ҷиноӣ рух медод, дар омилони он пайдо мешуданд. Вале то ҳозир чандин латукӯбе, ки қабл аз соли 2011 ва дар соли 2011, ман чӣ хеле ки гуфтам, Ҳикматулло Сайфуллозода, яъне, мавриди латукӯб қарор гирифт, ва баъдан ҳам соли 2012, 13 ва баъдан ҳам аз мухолифин, фаъолони сиёсӣ вақте ки мавриди латукӯб қарор гирифтанд, ҳеҷ кудоми онҳо омилҳошон пайдо нашид ва ҳеҷ кас ҳам ба ҷавобгарӣ кашида нашуд. Бинобар ин, вақте чунин ҳодиса рух медиҳад, ин ман бо итминон мегӯям, ки дасти мақомот дар ин кор мустақим, яъне, рабт дорад. Ва мегардем ба суоли шумо, ки ва тибқи, яъне, мисли дигар парвандаҳо, ки вақте худи мақомот ин корро тарроҳӣ карда буданд, ва худи Сайфуллозода ҳам то он ҷое ки гуфта буд, гуфт, агар ҳамин раванди баррасии парванда шурӯъ шавад, додгоҳӣ шавад, ман яъне мешиносам онҳо касоне ки латукӯб кардагӣ ҳастанд ва яъне шаҳодат ҳастанд касоне ки шаҳодат диҳанд барое ки аз тарафи ки мавриди латукӯб қарор гирифта. Вале мутаассифона чӣ хеле ки ман гуфтам, ҳеҷ гоҳ чунин парвандаҳо яъне ҳатто ба додгоҳ намерафт ва ҷинояткорон ҳеҷ вақт чеҳраашон ошкор намешуд ва ҳатто касоне ки пушти парда ҳам буданд, онҳо ин амали ноҷавонмардои худро баъдан идома медоданд ҳамин хел. Ва мо як сол баъд, яъне вақте ки Ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон аз мақомот талаб кард ки чунин яъне равиши ноҷавонмардона бояд таҳқиқ карда шавад, бояд додгоҳ ин масъаларо бибинад ва дигар созмонҳои байналмилалӣ, хеле ки ман гуфтам, яъне эътироз карданд. Ҳудудан тақрибан як сол баъд дар ноҳияи 5 ин парванда гӯё ки аз сар гирифта шуд ва онҳо тавассути ин кор мехостанд ки додгоҳи ноҳияи 5 мехост ин қазияро ба як қазияи хонаводагӣ, гӯё ки мушкилоти хонаводагӣ гӯё вуҷуд доштааст байни худи Сайфуллозода ва хештаборош ва мехостанд ин латукӯбро ба худи хонаводаи Сайфуллозода рафт бидиҳанд ки албатта ин парванда ҳам яъне зиёд чун ба ҳеҷ мақсад нарасиданд ва ҳамон хел баста монд то ин ки дар соли 2015 ҷаноби Сайфуллозода маҳкум ба зиндон шуданд ва ҳоло дар зиндон қарор доранд ки умедворем ки Худованд озодшон кунад. Хуб, ташаккур. Яке дигар аз ҳодисаҳое ки дар охирҳои соли 2011 ба вуқӯъ пайваста буд, ин имзои ҳамон протоколи машҳури 3220 аст. Оё шумо дар мавриди ин протокол чӣ гуфтанӣ доред? Бале, албатта, чӣ хеле ки шумо ишора кардед, аслан протоколи 3220 ки баъдан хуб сарсадо дар бораи он зиёд шуд ва расонаӣ шуд, аслан дар моҳи ноябри соли 2011 умуман ин ҷаласаи махфӣ рух додааст. Вале расонаӣ шудани ин протокол марбут ба соли 2012 дар моҳи март аст. Тақрибан агар хато накунам, сеюми моҳи марти соли 2012 буд ки сомонаи Звездару матлаберо бо яъне Тоҷикистон дар остонаи инқилоб як матлаберо пахш кард ва дар он ҷо ин протоколро расонаӣ кард. Аслан ин протокол чӣ хеле ки баъдан ҳам дигар расонаӣ шуд ва тамоми мардуми кишвар аз он огоҳӣ ёфтанд, марбут ба як ҷаласаи махфӣ дар 24 ноябри соли 2011 бо ҳузури президент ва дигар мақомоти қудратӣ, аз ҷумла вазири корҳои дохилаи он замон, раиси кумитаи давлатии амният ки феълан ҳам Ятимов ҳаст, дар он вақт ҳам Ятимов буданд, боз дигар аз дигар мақомот, аз прокуратураи генералӣ, раиси кумитаи дин дар ин ҷаласа ҳузур доштанд. Аслан ҳамин протоколи 3220 ба ҳамин ҷаласаи махфӣ аст ки дар болои ин протокол ҳам махфӣ навишта шуда буд, яъне ҳамин ҷаласа. Ва албатта ман дар ин ҷо чаро рӯи ин масъала ки мо биёем ки чаро ин чӣ гуна фош шуд ва ҳадаф аз фош кардан ин протокол чӣ буд ва кӣ инро фош кард, албатта рӯи ин феълан суҳбат намекунем, мегузорем барои баъд. Фақат дар ин бора ман мехоҳам камтар суҳбат кунам ки умуман протоколи 3220 вақте ки расонаӣ шуд ва Ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон якчанд иқдом кард. Аввалин иқдомаш ин буд ки эътироз кард ба ҳукумати Тоҷикистон, прокуратураи генералӣ ва дигар мақомоте ки умуман ба яъне вазорати корҳои дохилӣ, ки баъдан дар асоси ҳамин протокол як дастуруламале аз ҷониби вазорати корҳои дохилӣ ҳам барои амалӣ кардани бандҳои ҳамин протокол яъне ба шӯъбаҳои минтақавии вазорати корҳои дохила нашр шуда буд ки Ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон аввалан хост аз мақомот ки шарҳ бидиҳанд ки оё барои чӣ ин кор шудааст, оё воқеият дорад ин протокол. Албатта 10 рӯз баъд аз ин ки Ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон хост ки ин масъала равшан карда шавад, прокуратураи генералӣ яъне гӯё ки ҷавоб дод ба номаи Ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон ки дар ҳақиқат як чунин ҷаласаи махфие бо ҳузури раис ҷумҳур ва тамоми он мақомоти қудратие ки дар протокол исмшон омода буд, яъне дар ҳақиқат ин ҷаласа ташкил шудааст. Аммо ба гуфтаи яъне прокуратураи генералӣ гӯё ин ки бандҳое ки дар он протокол расонаӣ шуда буд, гӯё ки ин суҳбатҳо дар он ҷаласаи махфӣ нашуда бошад, ё гӯё ки ҷаласа умуман дигар чиз бошад, гӯё ки протокол дасткорӣ шуда бошад. Аммо Ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон аз ин посух қонеъ нашуд ва аз тариқи ду вакили худ, ки дар парлумони Тоҷикистон он замон ҳамчун вакили мардумӣ буданд, аз ҷумла устод Муҳиддин Кабирӣ, раиси Ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон, ва Саид Умар Ҳусайнӣ, муовини раҳбари Наҳзати Исломии Тоҷикистон, ки феълан дар зиндон ҳастанд, он кас аз тариқи яъне он вакилии худ дархост карданд, ба дастгоҳи раисҷумҳур нома навиштанд ва тавзеҳ хостанд, ки бигӯяд мақомот, яъне ҳукумат, ки оё чунин кор сурат гирифтааст, яъне шарҳ бидиҳанд ин корро. Ки албатта хуб мо чизе ки медонем, вақте ки ҳукумат баъди ин фош шудани ин сираш ба таҳлука афтода буд, ҳеҷ ҷавоби мушаххас ва муайяне барои Ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон надоданд ва баъдан иқдомоте ки ҳукумат яъне барои амалӣ кардани ин протокол анҷом дода буданд, дигар Ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон ва дар маҷмӯъ ҷомеаи кишвар мутмаин шуд ва ки дар ҳақиқат ин протокол вуҷуд дошт ва ҷаласа ҳам сурат гирифта буд ва барои амалӣ кардани бандҳои ин протокол, ки аксари ҷиноятҳое ки дар баъдан дар солҳои баъдӣ 2012, 13, 14 ва билохира сол 2015, ки Ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон баста шуда буд, дар асоси дастурот ва иҷрои бандҳои ҳамин протокол сурат гирифта буд. Ва ман агар иҷозат бидиҳед, инҷо қазияҳоеро, ки яъне дар атрофи ҳамин протокол рух дода буд, ман баён кунам, баъдан меравем ба моҳияти худи протокол, ки чӣ бандҳое дошт. Мо дар соли 2012 тақрибан ҳатто қабл аз ин ки протокол расонаӣ шавад, як фишорҳоеро аз ҷониби ҳукумат, аз ҷониби мақомоти қудратӣ Ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон эҳсос кард. Яъне ҳукумат ва тамоми мақомоти қудратӣ, шӯъбаи Вазорати корҳои дохилӣ, прокуратураи генералӣ ва ҳамчунин шӯъбаҳои прокуратураи генералӣ, прокуратура дар бахшҳои ноҳиявӣ шурӯъ карданд ба фишор болои Ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон ва инки аъзоҳои ҳизбро бояд мушаххас кунанд ва ба тамоми шӯъбаҳои прокуратураи генералӣ ва Вазорати дохила фармон дода шуда буд, ки як чунин гузориш, як чунин яъне дастуротеро ва дастурамалҳоеро иҷро кунанд. Бинобар ин мо яъне дар он вақт яъне шоҳид будем, ки тақрибан аз 63 бахши шаҳрию ноҳиявӣ, яъне Ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон, ки дар ин 63 шаҳру ноҳия намояндагӣ дошт, тамос мегирифтанд бо марказ ва иброз медоштанд, ки як чунин фишорҳое вуҷуд дорад ва прокуратураи генералӣ ва тамоми мақомоте, ки дар ҳамин протокол омода буданд, муваззаф шуданд, ки ин амалҳоро анҷом бидиҳанд ва банда ҳам яке аз шоҳидони чунин ҳодисаҳо будам. Мо тақрибан дар ёдам ҳаст, ки соли 2012 вақте ки протокол баъд аз ин ки расонаӣ шуд, тамоми мақомоти Вазорати корҳои дохила ва шӯъбаҳои прокуратураи генералӣ дар минтақаҳо, яъне прокуратураи маҳаллӣ, ҳам ноҳияву ҳам шаҳрӣ, як дастуруламале оварданд, ба бахшҳои Ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон доданд ва дар он дастуруламал, ки тақрибан агар хато накунам, ҳудудан 13-14 то банд буд, ки талаб мекарданд аз бахшҳо, яъне шӯъбаҳои Ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон, ки ин ба ин саволҳо посух бидиҳанд ва яъне ин амалҳоро иҷро кунанд. Масалан, мо вақте ки ҳамин дастурамале ки гуфтам, чӣ тавре ки гуфтам, аз ҷониби прокуратураи шаҳрию ноҳиявӣ омада буд, мо вақте онҳоро бо протоколе ки расонаӣ шуд муқоиса кардем, ҳеҷ тафовуте надошт. Баъдан худи мақомот яъне фаҳмиданд, ки воқеан иштибоҳ карданд, чаро ки як нусхае аз ҳамин протокол бо штамп, муҳру имзо ва таърих, ки айнан ҳамон тавре ки дар протоколи 3220 буд, аз тарафи ҳоло худи мақомоти масалан прокуратураи генералӣ баъдан тафтиш карданд, ки ин аз куҷо рафта бошад ва онҳо бештар шаҳри Қурғонтепа ва ноҳияи Норакро гунаҳгор мекарданд, ки гӯё ки прокуратураи шаҳри Қурғонтепа ё ки прокуратураи шаҳри Норак ҳамин нусхаи аслиро ба ҷои ин ки онҳо бояд онро рӯбардор мекарданд ё ки ислоҳ мекарданд, штампи ӯро, штампро кур мекарданд, масалан тавре мекарданд, ки бояд мутаваҷҷеҳ намешуданд масалан аъзои Ҳизби Наҳзат ё масъулини Ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон, ки штамп вуҷуд дорад дар ин ҷо, таъриху муҳр вуҷуд дорад. Яъне онҳо далели иштибоҳи худро яъне фаҳмиданд ва шурӯъ карданд ба ҷустуҷӯ. Аз ҷумла бандаро ба прокуратураи вилояти Хатлон даъват карданд ва гуфтанд, ки вақте ки аз тарафи прокуратураи шаҳри Қурғонтеппа ба шумо нусхаи ҳамин дастурҳоро дода буданд, оё дар ҳамон ҷо штампу муҳру имзо вуҷуд дошт? Гуфтам, ман ҳамон вақт чунин чиз вуҷуд надошта буд, вале мо ҳатто мо худи масалан масъулини ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон намедонистем, ки аз куҷо ин яъне омада бошад, аз кадом бахши ноҳиявӣ. Вақте мо ман албатта маро фишор овардан онҷо хеле зиёд, гуфтанд онҳо мутмаин буданд, ки аз шаҳри Қурғонтеппа шудааст, вале дар ҳоле ки мо чунин чизро надида будем. Банда гуфтам, ки чунин чиз вуҷуд надошт, вале ин нигаронии онҳо ва ҳатто яке аз муфаттишони прокуратураи шаҳри Қурғонтеппа чунон ба таҳлука афтода буд, ки ва ӯро фишор оварда буданд аз тарафи прокуратураи генералӣ, ки ту ҳамин яъне нусхаро ба бахши ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон дар шаҳри Қурғонтеппа додаӣ. Ӯ намоянда омад, маро хоҳишу зораву гирьяву тавалло кард, ки бародар, ҳамин кор сурат нагирифтааст, илтимос, рост шав, гӯё ки ман барои вазифаи худам пул додам, барои вазифаи худам ман ҷон кандам ва чандин сол аст, ки ман масалан ин вазифаро бо пул харидам ва ҳамаи чизро аз даст медиҳам. Илтимос, росташро бигӯед, ки инро аз дасти ман нагирифтед, ҳамин яъне протоколи бо муҳру штампу имзоро. Ман гуфтам, шумо барои чӣ метарсед? Мо мисли шумо вазифаро намехарем, мисли шумо барои яъне як вазифа ҷону зиндагию моли худамонро намебахшем. Ман гуфтам, ман росташро мегӯям, чизе ки шумо барои мо дода будед, фақат як баргаи холӣ буд. Хулоса, ин кор яъне ҳамин тавр сурат гирифта. Маро ҳарчанд бандаро маҷбур карданд, ки ту росташро бигӯ дар прокуратураи шаҳри яъне вилояти Хатлон, ва як намоянда ҳам аз прокуратураи генералӣ ҳам омада буд. Онҷо мо як бо ҳам баҳс шуд, ҷанҷол шудем. Хулоса, баъдан онҳо қабул карданд, ки дар ҳақиқат ин чиз на аз шаҳри Қурғонтеппа, балки аз дигар ҷо яъне расонаи яъне рӯи саҳна омода будааст. Вале дар ҳақиқат вақте ки он ҳамон чизе ки фош шуда буд, мо вақте онро бо нусхаи аслии протокол муқоиса кардем, ҳеҷ тафовуте байни ду протоколи аслӣ ва ин нусхае, ки аз тарафи хеле ки гуфтам шӯъбаҳои прокуратураи генералӣ дар минтақаҳо расонаӣ шуда буд, ҳеҷ тафовуте вуҷуд надошт. Ва мо мутмаин шудем, ки ҳамин дастуре, ки вазорати корҳои дохилӣ, ҳамчунин прокуратураи генералӣ ба яъне минтақаҳо дода буд, ки ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистонро мавриди тафтиш қарор бидиҳанд, ин дар ҳақиқат дар асоси ҳамон протоколи 3220 буд. Баъдан дар солҳои баъдан мо вақте ки масалан фишорҳоро мебинем, ки ҳатман дар суҳбатҳои баъдӣ хоҳем гуфт ва дар бораи моҳияти протокол суҳбат хоҳем кард, ки чӣ гуна ва бо кадом роҳҳо яъне амалӣ кардан бандҳои протоколи 3220-ро. Ташаккури зиёд, бародари гиромӣ. Умед дорем, ки дар барномаҳои оянда тавзеҳоти бештари атрофи ин протокол дошта бошед ва дар мавриди моҳияти он ва чӣ гуна дар амал татбиқи он суҳбатҳое дошта бошем. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ.